талош намояд. дар қатори ҷашнҳои миллию мардуми таҷлили ҷашни наврӯз миёни мардуми тоҷик ва тоҷикистониён мақоми хоса дорад. аз тантанаҳои идонаи мардум дар гӯшаву канори мамлакат ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. чун анъанаи неки аҷдодонамон ин чорабинии наврӯзӣ бо танини садои дуҳули доира оғоз ёфт. бо ниятҳои неку самимӣ беҳтарин таманноҳои наврӯзӣ дар зери танини садои доирабазм дар даромадгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 7 шаҳри Хорух оину русуми наврӯзӣ манзур гардонида шуд. дар фазои муассиса шукӯҳи шодиву тараб, хурсандиву хушҳолию хушфолӣ буд ва ҳар як табассуми толибилмони ин даргоҳи маърифат аз ободии ватан, аз фазои пур аз накҳати ваҳдату ваҳдоният ва дар асл ватани наврӯз будани ин минтақа далолат медод. толибилмон гешаҳои гуногунро матраҳ намуданд ки дар он рангорангии рӯзгорони тоҷикони кӯҳистон, зебогии ин диёри афсонавӣ бо ном Тоҷикистон ва ҷавҳари аслии Наврӯз бар аъло нишон дода мешуд. табрикоти шогун баҳор муборак дар фазои идона танинандоз буд ва гармии Наврӯзро ҳар як қалб эҳсос мекард. таровати Наврӯзро ҳар як идрок таҳлил мекард. накҳати Наврӯзро ҳар як фард дарк менамуд. ҳонарҳои басо ҷолиб мероси гузаштагонро толибилмон басо самимона манзур намуданд ва ин бори дигар аз он гувоҳӣ медод ки Наврӯз на танҳо ҷашни як табақаи ҷомеа, балки ҷашни хурду бузург, пиру барно, ваҳшу тайр, ҷашни табиат, ҷашни оламу одам мебошад. дар кунҷи дигари базмгоҳи муассисаи таълимӣ намоиши бозиҳои варзишӣ манзур гардонида шуд. бо пешниҳоди бозиҳои варзишии толибилмони ин муассисаи таълимӣ тавҳамии варзишу Наврӯзро менигоштанд. наврӯз ки ҷашни паҳлавонону қаҳрамонон, ватандорону ватандӯстон мебошад, бо варзиш ҳамқадам ва зебост иброз намуданд дӯстдорони варзиши ин муассисаи таълимӣ. гӯшаи намоиши таомҳои миллӣ низ басо ҷолиб ва зебо буд. сарвари муассисаи таълимӣ ва дигар меҳмонони чорабинӣ аз ин намоишгоҳ дидан намуданд. ваҷди меҳмонон беандоза буд, зеро ҳар як таом бо риояи тамоми талаботҳои пухту пази хоса манзур гардида, шарҳи гузорӣ карда шуда, пешкаш карда шуд. дар маҷлисгоҳи муассисаи таълимӣ бо ҳузури аҳли толибилмону омӯзгорон чорабинии расмӣ доир карда шуд. барои ҳозирин аз тариқи наворҳо оинҳои ҳамвора арзишманди Наврӯз шарҳи гузорӣ дода шуданд. толибилмон барномаи рангину пурметавору пешкаши ҳозирин ва меҳмонон гардониданд. ин барнома на танҳо аз васфи Наврӯз иборат буд, балки васфи ватану модар, шукуфаҳои Тоҷикистон ва табиати зебои сарзамини аҷдодиро тараннум мекард. наврӯзи фархундаро устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Данғара бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. ректори донишгоҳ зимни табрикоти хеш қайд намуданд ки Наврӯз фасли фараҳмандӣ, ибтидои бедоршавии табиат, рамзи ғолибияти равшанӣ бар торикӣ ва гармӣ бар сардиҳост. ин ҷашни аҷдодӣ нишонаи пайвандии инсон ба табиат мебошад. ин аст ки инсоният бо тамоми ҳастӣ омади зебои фасли сол баҳорро интизорӣ мекашанд. яке аз оинҳои наврӯзӣ ин ташкил намудани бозиҳои гуногуни варзишӣ мебошад. мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ аз қабили футболу волейбол ва шашкаву шоҳмод ки миёни омӯзгорон ва донишҷӯёни факултетҳои донишгоҳ чанд рӯз идома ёфт, дар ин рӯз ҷамъбаст гардида, ғолибон аз ҷониби роҳбарияти донишгоҳ бо ифтихорномаву тӯҳфаҳо сарфароз гардонида шуданд. дар қисмати фарҳангии чорабинии идона арӯси сол баҳор ва марди деҳқон вориди саҳна гардида чорабиниро боз ҳам рангинтар намуданд. ҳамчунин гулдухтарон бо пироҳанҳои зебои баҳорӣ шеъру таронаҳоро дар васфи баҳору Наврӯз қироат мекарданд ки хеле ҷолиби диққат буд. оини дигари наврӯзӣ ин ба бар намудани либосҳои зебои миллӣ мебошад. тарроҳҳо ва донишҷӯёни факултети муҳандисӣ ва технологияҳои муосири истеҳсолӣ дар ин рӯз маҳсули дасти хешро дар сатҳи баланд намоиш доданд ки писанди ҳозирин гардид. ҳамин тавр базми идонаро суруду таронаҳои дилнишини ҳаваскорони санъати назди донишгоҳ шукӯҳу таровати дигар бахшиданд.
сокинони ҷамоати деҳоти себистони ноҳияи Данғара низ ҷашни Наврӯзи байналмилалиро бо иҷрову риояи суннатҳои хоси наврӯзӣ хушу хотирмон истиқбол намуданд. Макони баргузории чорабинии Наврӯзӣ Идона оро ёфта буд. Пеш аз оғози чорабинӣ масъулини ҷамоати деҳоти мазкур ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия аз гӯшаҳои омоданамудаи сокинон дидан намуданд. Дар ин рӯз бо оростани хони Наврӯзӣ аз ҷониби сокинони деҳоти ҳудуди ҷамоат иборат аз ҳафтсину ҳафтчин ва дигар хӯрокҳои миллию анвои лазизи хоси Наврӯзӣ аз он гувоҳӣ медод, ки сол аз сол ин ҷашни миллӣ шукӯҳу ҷалоли тоза ба худ касб менамояд. Воқеан ҳам сокинони ин ҷамоати доманакӯҳи диёр бо пешниҳоди чунин анъаноту суннатҳои хоси Наврӯзӣ собит намуданд, ки Наврӯз аз қадимулайём бо фарҳангу тамаддуни мардуми тоҷик пайванди ногусастанӣ дораду шукӯҳи он имрӯз ба ҷаҳон муаррифӣ гардидааст. Дар охир аз ҷониби хонандагон қироати шеру суруд ва саҳнаҳои ҷолиб, ки инъикосгари зебогиву бузургии ин ҷашн буд, пешкаши ҳозирин гардонида шуд. ҳайати омӯзгорон ва донишҷӯёни донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб ҷашни Наврӯзи аҷамро бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карданд. Бо риояи суннатҳои ин ҷашни ниёгон дастурхони идона густурданд, ки рӯи он ҳафтсину ҳафтшин, суманаку оши бурида ва дигар намуди хӯрокҳо ва хӯришҳои миллиро гузоштанд. Донишҷӯён ва омӯзгорон либосҳои миллии чакан ва атласу адрас ба бар карда буданд, ки таҷассумгари баҳори нозанин ва Наврӯзи дилафрӯз мебошад. Раҳбарияти донишкада, шоирону нависандагон ва дигар меҳмонон аз дастурхони идона дидан намуда ба ҳунару маҳорати бонувон баҳои сазовор доданд. Ректори донишкада ва шоира Хосият Вализода ҳозиронро бо Наврӯзи байналмилалӣ табрик намуданд ва шоира аз ашъори тозаэҷоди хеш шеърҳо қироат кард. ба саҳна омадани бобои деҳқон ва Наврӯз шукӯҳи чорабиниро даҳчанд кард. Донишҷӯён дар васфи баҳору Наврӯз шеърҳо қироат намуда суруду рақсҳо пешниҳоди ҳозирон гардониданд. омӯзгорону донишҷӯёни муассисаи давлатии коллеҷи омӯзгории шаҳри Кӯлоб бо ташкили як чорабинии фарҳангӣ аз ҷашни Наврӯз истиқбол карданд. Дар толори бахши ҷавонон дастурхони идона густурда хӯрокҳои миллӣ, хӯришҳо ва намоиши ҳунарҳои мардумиро ба маърази дид гузоштанд. ҷамъомадагон ҳамдигарро бо рӯзи нав табрик гуфта шодию хурсандӣ мекарданду шукрона аз давлати соҳибистиқлол ва сулҳу суботи сартосарии кишвар менамуданд. аксарияти иштирокчиён куртаҳои чакан ба бар карда буданд, ки дар онҳо рангҳои баҳори зебои диёр таҷассум ёфта буд. Директори коллеҷ кулли иштирокчиёнро бо ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ муборакбод намуд. Дигар баромадкунандагон ҳам аз фазилатҳои ҷашни Наврӯз ёдрас шуда ҳамагонро ба дӯстиву рафоқат ва меҳру садоқат ҳидоят карданд. Дар ҳолати тантанавӣ ба як қатор омӯзгорону донишҷӯёни фаъол ифтихорнома ва тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. Чорабиниро баромади ҳунармандон ва ҳаваскорони коллеҷ идома бахшид. ташкилоти ҷамъиятии Заршедабону низ дар маркази будубоши Парасту барои кӯдакони имконияти маҳдуд дошта ва волидайни онҳо чорабинии фарҳангӣ таҳти унвони Наврӯз иди ҳамагон аст бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз ташкил намуданд. дар ин чорабинӣ кӯдакони имконияти маҳдуддошта шодию хурсандӣ ва рақсу бозӣ карданд. мавриди зикр аст, ки ташкилоти мазкур ҳама ҷашну анъанаҳои миллиро дар сатҳи баланд доир менамояд, то ин ки қишри ниёзманд худро аз ҷомеа барканор нашуморад. фаъолтарин иштирокчиёни ҷашнвора бошанд, бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ шуданд. наврӯз яке аз ҷашнҳои маъруф ва бошукӯхтарини халқҳои ориёӣ буда, аз сапедадами фарҳангу тамаддуни ориёӣ то ба имрӯз дар байни мардуми тоҷик бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мешавад. ин нуктаро Саидӣ Дилафрӯз Рабизода, ректори донишгоҳи политехникии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Хоҷанд зимни таҷлили бошукӯҳи ин ҷашн баён намуд. дар ҷашни наврӯзӣ меҳмонон ва ҳайати устодону донишҷӯёни донишкада иштирок намуданд. намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Тоҷибои Султонӣ номаи табрикотии раиси вилояти Суғдро ба сами иштирокчиёни чорабинӣ расонида имрӯз дошт, ки наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимии мардуми ороинажод ба ҳисоб меравад ва сокинони кишвар ин ҷашни бошукӯҳро ҳамчун оғози бедории табиат ва фасли шукуфоӣ таҷлил менамоянд. таъкид гардид, ки наврӯз таърихи беш аз 6000 сола дошта далели қадимӣ будани миллати тоҷик мебошад. наврӯз ҷашни баробарии инсоният, оини дӯстиву самимият
таҳаммулгароӣ ва аз дилҳо берун андохтани кинаву адоват буда ҷашни зебоиву накоӣ, шукуфоиву арҷгузорӣ ба суннатҳои миллӣ мебошад. Суннату оинҳои нек ва ҷашнҳои миллии мо мисли Наврӯз, Меҳргон ва Сада дар тӯли таърих барои тарғиби ахлоқу маънавиёти созанда хизмат кардаанд ва имрӯз рисолати мост ки ин суннатҳоро бо табишу маънои тоза ба ояндагон мерос гузорем. аксарияти асотиру ривоятҳои бостонӣ Наврӯзро ба шоҳ Ҷамшед нисбат медиҳанд ва имрӯз мо низ ин анъанаро гум накардаем. То ҳол аз қабили оростани дастурхон бо 7 навъи неъматҳое ки бо ҳарфҳои син ва шин шурӯъ мешаванд ором медиҳем. имрӯз низ мо бинед дар дастурхони наврӯзии идонаи хеш 7 неъматҳое ки бо ҳарфҳои син ва шин шурӯъ мешаванд оро додем. Инчунин бо таомҳои миллии тоҷиконаи хеш оро дода истодаем. дар ошони якуми донишгоҳ дастурхони наврӯзӣ густурдаву дар он хӯрокҳои миллӣ гирд оварда шуда, дар гӯшаи дигар 7 сину 7 шин ва намунаи ҳунарҳои мардумӣ низ бо риояи расму оини ниёгон омода ва ба маърази дид гузошта шуданд. сипас барномаи идона аз ҷониби аҳли ҳунари муассиса пешкаш шуда, аз ҷониби донишҷӯёни донишкада шеъру сурудҳо дар васфи баҳору наврӯз қироат гардид. дар ҷанбаси чорабинӣ донишҷӯён ва омӯзгорони фаъоли донишкада бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. баҳору наврӯз бо ҳам иртиботи қавӣ доранд. агар фасли зебои сол баҳор бо омаданаш табиатро зинда гардонад, пас наврӯз бо худуми файзбораш дубора сарчашмаи эҳёи расму оин ва анъанаҳои мардумӣ мегардад. анъана ва суннатҳои хоси наврӯз дар суфраҳои мураттабнамудаи ҳар як сокини деҳаи чорбоғи ҷамоати деҳоти ба номи Садриддин Айнии ноҳияи Хуросон ба чашм мерасид. дар ин рӯз ҳамаи кӯчаҳои маҳалла қабои идона ба бар намуда, намоиши хаймаҳои наврӯзӣ, анъанаҳои аҷдодии ниёгон ва савту навои идона ба чорабинӣ шӯкӯи тоза зам намуд. роҳбарияти ноҳия аз хонҳои омодасохтаи мардуми ин деҳ дидан намуда, дар баробари табрикоти наврӯзӣ ҳамзамон эшонро ба корҳои ободониву бунёдкорӣ даъват намуданд. соли 2009 сокинони ин деҳа аз офати табиӣ зарар дида буданд. бо дастгирии пешвои муаззами миллат ба ҳар як оилаи онҳо хона тӯҳфа карда буданд. имрӯз онҳо хушу хурсандона зиндагӣ карда истоданд. наврӯзи байналмилалиро аввалин шуда дар ҳамин деҳа ҷашн гирифта истодаем. дар ин ҳар як кӯча чанд намуд хӯрокҳо тайёрӣ диданд. имрӯз ҷашни наврӯзро хушу хурсандона таҷлил намуда истоданд. аз шодию нишод ва чеҳраҳои сокинон маълум буд ки онҳо ин фасли зебо ва ҷашни аҷдодиро бо дилу нияти нек интизор буданд. ҳунарҳои мардумие ки бо завқи баланди занону духтарони деҳа пешкаш шуда буд ба базмгоҳ ранги тоза мебахшид. яке аз анъанаҳо дар ҷашни наврӯз ин омода кардани хӯрокҳои миллӣ мебошад. ҳангоми пухтани хӯрокҳои баҳорӣ хурду бузург назди дег истода бо ниятҳои накӯ онро мекӯбанд. кадбонуҳои ин деҳа бо як маҳорати хуби пазандагӣ таомҳои гуногуни баҳориро тайёр намудаву пешкаши мардум гардониданд. ҳамин наврӯзи ҳуҷастапайро хурду калони деҳаи чорбоғ бо як шукӯҳу шаҳомати зебо бо дастархонҳои пур аз нозу неъмат пешвоз мегиранд. дар наврӯзи имрӯзаи мо чанд намуди хӯрокҳо тайёр карданд. мо ҳар сол мунтазир ҳастем ки ин сол ба ин сол наврӯз биёяю мо ин хел наврӯзӣ кунем. ин хурду калони халқи ин ҷамоати айнӣ мо шодӣ кардан бинед ки چه خیل ما در اینجا همه خلق تاجیک کلان و میده آمدیم و خرسندی داریم. ҳамзамон дар базмгоҳ хонандагони муассисаҳои таълимии ҳудуди ҷамоат бо қироати шеъру суруд дар васфи баҳору наврӯз ва рақсҳои ҷолиб хотири ҷамъомадагонро хушу болида сохтанд. ҳамчунин базми идонаи наврӯзии деҳаи чорбоғро суруду таронаҳои марғуладори сарояндаҳо таровати тоза бахшид. хурду бузурги деҳа дар тан либосҳои наврӯзӣ бо шукргузорӣ аз обу хок ва давлати тинҷу осоишта фазои софу беғубори ватан ва сарсабзии диёри кӯҳанбунёдамон кафкӯбӣ намудаву мерақсиданд.
бахшида ба ҷашни наврӯзи фархундапайд бо ибтикори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара барои кӯдакони имконияташон маҳдуд, нафарони яккаву танҳо ва ниёзманду маъюб чорабинии пуршукӯҳи наврӯзӣ ороста шуд. ин иқдом бо дастгирии соҳибкорони саховатпеша дар доираи сиёсати пешгирифтаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ба масъалаҳои ҳифзи иҷтимоии оилаҳои ниёзманд таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд, роҳандозӣ гардид. Табақаи ниёзманди ҷомеа ба хусус ятимону бепарасторон ва камбизоатон ки ба ғамхориву кӯмаки ҳамешагӣ ниёз доранд, таҳти назорати доимии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, махсусан дар арафаи ҳар иду ҷашнҳо бо кӯмаки моддиву молӣ фаро гирифта мешаванд. дар раванди чорабинӣ 200 нафар кӯдакони имконияташон маҳдуд, нафарони яккаву танҳо ва ниёзманду маъюб ширкат намуданд. дар барномаи идона аҳли ҳунар бо суруду рақс ва таронаҳои наврӯзӣ хотири ширкаткунандагони ин ҷашни бостониро болида гардониданд. донишҷӯёну омӯзгорони литсеи касбии техникии шаҳри Турсунзода бо гузарондани як чорабинии фарҳангии фароғатӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз дар мавзӯи Тоҷикистон ватани Наврӯз аст таҷлил намуданд. маъмурият ва намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ҳамаи толибилмон омӯзгорони литсейро бо ин ҷашни пуршукӯҳ табрику таҳният гуфта, қайд намуданд ки Наврӯз яке аз бошукӯҳтарин ҷашнҳои қавми ориёӣ ва мардуми форсизабон аст. ҳикмати Наврӯз ончунон қавӣ аст ки аз маҳдудаи мардумони форсизабон фаротар рафта ба як ҷашни фаромилӣ дар Маштиқзамин табдил ёфтааст. хонандагони литсей бо рақсу сурудҳои ҷолиб, саҳначаҳои ҳаҷвии наврӯзӣ, дубайтиҳои наврӯзӣ хотири ҳозиринро шод гардониданд. احیای عجم آمد نوروز جهانی شد 6 قطعه و هم آمد نوروز جهانی شد نوروزی عروسی سال با شربت استقلال با لطف و کرم آمد نوروز جهانی شد ای خلق علم دیده بس کلفت و غم دیده بیرون زی حرم آمد نوروز جهانی شد. мақсади гузарондани чорабинии наврӯзӣ ин нигоҳ доштан ва инкишоф додани фарҳангу анъанаҳои миллӣ, омӯзиши таърих ва таҳкими маросиму идҳои анъанавӣ ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ тарбия намудани хонандагон мебошад. дар баробари ба истиқлол расидани ҷумҳурии Тоҷикистони мо ҳамаи ҷашнҳои миллӣ аз нав эҳё гардиданд ва яке аз ин ҷашнҳо ҷашни байналмилалии Наврӯз мебошад ки дар ин рӯз яъне рӯзи нав, рӯзе ки ҳамаи халқи миллатҳо яъне ки кинаву адоватро як тараф монда хайру саховат кунанд ва мо омӯзгорон низ мехоҳем ки насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тарбия намоем. дар анҷоми чорабинӣ маъмурият ва намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ба омӯзгорону хонандагоне ки дар сатҳи баланд омода намудани барномаи фарҳангии маърифатии ҷашнӣ саҳми сазовор гузоштанд, изҳори миннатдорӣ баён намуданд.